яке аз асрори асосии асри 21 нопадид шудани боинги Малайзия дар соли 2014 ҳатто дар замони технологияҳои баланд вақте мавҷуд аст ки моҳвора ва радарҳо мавҷуданд ки ҳавопаймои азим метавонад бе ному нишон нопадид шавад. ин достонест ки чӣ гуна як ҳавопаймои шаҳрвандӣ нопадид шуд ва бо он чӣ шуданаш мумкин аст. ҳамада салом дӯстон, хуш омадем ба канали Азам блог. дар видеоролики рӯза дар бораи як ҳавопаймои гумшуда гап мезанем. ба касе ки видеоролик интерес на марҳамат тамошо кунам. мо бошад сар мекунем. рафтем. 8 марти соли 2014 як ҳавопаймои Боинги 777 аз пойтахти Малайзия ба пойтахти Чин парвоз мекард. дар дохили он 132 нафар аз ҷумла экипаж буданд. ҳавопаймо нигоҳубин карда шуд ва 40 дақиқа пас аз парвоз дастгоҳи интиқоли иттилоот дар бораи маҳалли ҳавопаймо ва парвози MH370 қатъ шуд. сигнали бонги хатар аз экранҳои радар дурудароз нопадид шуд. диспетчер кӯшиш кард ки бо Боинг тамос гирад, аммо бенатиҷа ҷустуҷӯҳои шӯҳратноктарин дар таърихи авиатсия оғоз шуданд. онҳо пас аз 10 соат нопадидшавӣ дар ҷое ки экипаж барои охир ҳангоми ворид шудани маълумот аз радарҳои хабарӣ тамос гирифта буд, ба ҷустуҷӯи ҳавопаймо шурӯъ карданд. маълум шуд ки фавран пас аз гуфтугӯ бо диспетчер дар ҳавопаймо касе алоқаи худро бо замин дастӣ қатъ кард ва ногаҳон роҳи парвозро барои охирин иваз карданд. пас аз он ки Боинг дар тангии Гурз сабт шуд, ҷустуҷӯҳо ба он ҷо ҳаракат карданд, вале баъдан маълумот аз моҳвора пайдо нашуд. вале муваффақият ба онҳо муяссар гардид ки 1 соат вай аз муҳаррикҳо сигнал гирифт ва маҳалли ҷойгиршавии ҳавопайморо ба назар нагирифт. бо вуҷуди ин масир тахминӣ ҳисоб карда шуд. муқаррар кардан мумкин буд ки пас аз нопадид шудани Боинг соати 7:00 аз болои уқёнуси Ҳинд парвоз кард ва эҳтимолан вақте ки сӯзишвории он тамом шуд, ба об афтод. минтақаи баҳрии муқоисшаванда бо минтақаи Австралия аз назар гузаронида шуд. 26 кишвари қисми хароҷоти умумӣ аз $130 миллион гузашт. маҳалли суқут пас аз 1.5 ёфт нашуд. солҳо ба соҳилҳо ки уқёнуси Ҳиндро мешӯянд чандпорае мехкӯб шуданд ки версияи суқути ҳавопайморо тасдиқ карда ва пораҳои онро омӯхта, мутахассисона ба хулосае омаданд ки ҳавопаймо дар мавриди Боинги Малайзия онҳо баҳсҳо ва тахминҳои зиёдеро ба вуҷуд оварданд. масалан, эҳтимоли рабудани террористӣ баррасӣ шуд, аммо ҳадафи онҳо маълум нест. ғайр аз ин, ҳеҷ як ҷои созмони террористӣ масъулияти рӯйдодро ба дӯш нагирифтааст. маълум аст ки 2 эронӣ ба шиносномаҳои каси дигар савор шуда буданд, аммо онҳо муҳоҷири оддӣ шуданд. тафтишоти шахсӣ онҳоро муайян кард ки версияи садамаҳои эҳтимолӣ дар парвоз шумо дигар ба интиқод тоб намеоред, вагарна экипаж мушкилоти биологӣ ва диспетчер дар байни дигар фарзияҳо хабар дод ки ҳавопаймо ба ҷое парвоз кард ва ба ҷое фуруд омадааст, ки ӯро низомиён сарнагун карданд ва маълумотро пинҳон карданд ки ҳавопаймо аз ҷониби дурдаст идора мешуд ва инчунин бидуни тасаввуф ва рабудан аз ҷониби ғарибон кор карда наметавонист. ва боз хабар аст ки гӯё рабуда шудани ҳавопаймо аз ҷониби яке аз халабонҳо барои худкушӣ аст. агар мо онро ҳамчун асос қабул кунем, пас бисьёр чизро метавон аввал ба ҷудо кардани системаи алоқа бо замин, сипас парвозҳоро сарҳади Малайзия ва Таиланд шарҳ медиҳад. дар гузориши ниҳоӣ гурӯҳи тафтишотӣ байналмилалӣ сабабҳои дақиқи нопадид шудани Боинги Малайзияро номбар накард, аммо бо вуҷуди он ки асоси мавҷуд аст ки дар натиҷаи дахолати инсон дар натиҷаи системаҳои коммуникатсионӣ аз кор мондаанд ва ҳавопаймо дасти мустақар карда шуд, амалан гунаҳгор метавонад халабон бошад ё ягон каси дигар. қутиҳои сиёҳ аз он гувоҳӣ меоранд ки ба вуҷуди он инҳо сабткунандаҳои параметрҳои техникӣ, сабткунандаи овоз барои наҷоти садои 2 соати охирини парвоз таваҷҷӯҳ пайдо мекунанд ва ба гумон аст ки бо рӯйдодҳои равшанӣ
андозад, зеро ҳодисаҳои асосӣ дар лаҳзае ки лайнер аз экрани радар нопадид шуд ва пас парвозро тағйир дод, пас чӣ шуд? Дар киштӣ чӣ рӯй дод? Мо танҳо тахминан гуфта метавонем. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид. Ба канали мо обуна шуда ҳатман зангбачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. Хайру сон то видеои оянда. Дар паноҳи Аллоҳ.